ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Akia Avesto Automotive Industry дар асоси фармоиши мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе 30 адад электробус истеҳсол кард. Автобусҳои барқии Ultra EV12 истеҳсоли Тоҷикистон. Бандубасти электробусҳо дар хатти истеҳсолии бренди Akia дар заминаи татбиқи барномаи рушди нақлиёти барқӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2028 ва консепсияи гузаштан ба нақлиёти барқӣ дар шаҳри Душанбе ба роҳ монда шуд. Автобусҳои электрикӣ аз ҷиҳати экологӣ тозатарин ва аз нигоҳи замонбандӣ муосиртарин нақлиёти мусофирбарӣ ба шумор мераванд, зеро ин нақлиёти муосири мусофирбар ҳамзамон бо фарш ва садои паст, равиши орому бароҳат ва интиқоли ҳамаи қишрҳои ҷомеа новаста аз маҳдудияти ҷисмонӣ бартарӣ дорад. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Akia Avesto Automotive Industry бо истеҳсоли маҳсулоти саноати вазнин саҳми назарраси худро на танҳо дар саноаткунонӣ бо суръати мамлакат мегузорад, балки дар пешбурди иқтисодиёти сабз миёни кишварҳои Осиёи марказӣ ва баланд бардоштани устувории иқлим дар минтақа нақши муҳим дорад. имрӯз мо бо истифода аз меҳнати мутахассисони маҳаллӣ электробус истеҳсол дорем ва ин фахри миллат аст. электробусҳо дар хатҳои корхонаи муштараки Тоҷикистон ва Туркия Akia Avesto Automotive Industry баъд аз гузариш аз марҳила ва равандҳои гуногуни бандубаст истеҳсол карда мешаванд. Корхонаи муштараки Akia Avesto бо мақсади истеҳсол ва бандубасти автобусҳо дар бренди Akia дар Ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2018 ба фаъолият оғоз кард. Автобусҳои тамғаи Akia имрӯз дар беш аз 10 кишвари ҷаҳон мавриди истифода қарор доранд. Ҳамакнун корхонаи муштараки Akia Avesto Automotive Industry дар соли панҷуми фаъолияти худ дар Тоҷикистон тавонист электробус истеҳсол намояд, ки муваффақияти беназир дар рушди саноати маҳсулоти вазнин мебошад. истеҳсоли автобусҳо аз қисмати омодашавии профилҳо сар мешавад. дар он ҷо профилҳо бо андозаҳои муайян бурида шуда қатъ карда мешаванд ва баъд аз он қисмати кафшергарӣ мегзаранд. дар қисмати кафшергарӣ пурра бадани автобус тайёр мешавад ва баъд аз он таҳрангмолӣ қисмати таҳрангмолӣ мегузарад. дар он ҷо таҳрангмолӣ ки пурра ба анҷом расид, қисмати рӯйпӯшкунии автобус ва қисмати берунии рӯйпӯшкунии автобус ки дар он ҷо дар қисмати рӯйпӯшкунӣ қисматҳои пеш, бар, боло, поён ва фарши автобус коркар карда мешавад ва баъд аз он боз як бори дигар таҳрангмолӣ мегузарад пеш аз рангбор кардани автобусҳо. баъд аз он рангбори автобусҳо ба анҷом мерасад ва баъд аз ба анҷом расидани рангбор ба қисмати бандубаст мегузаранд, ки бандубаст ҳам аз қисмати механикӣ ва аз қисмати электрикӣ иборат мебошад, ки дар он қисматҳо ҳамаи автобус ба пуррагӣ омода карда мешавад. электробуси Ultra EV12 нақлиёти аз партовҳо озод мебошад. Он барои истеҳсоли васеъ аз сертификатсияи Аврупо ва Осиё гузаштааст. автобуси барқии зебову роҳатрав барои истифода дар хатсарҳои шаҳрӣ ва наздишаҳрӣ пешбинӣ гардида бо 32 ҷои нишаст имкон дорад дар як вақт 100 мусофирро интиқол бидиҳад. электробуси мазкур 10 аккумулятор дорад ва ҳаҷми ҳар ноқи қуттӣ баробар ба 35 киловатт-соат мебошад. дар умум ҳаҷми захиравии батареяҳо 350 киловатт-соатро ташкил медиҳад. бо шарти доштани нерӯи захиравии пурра, электробус дар роҳҳои дохили шаҳрӣ метавонад масофаи то 300 километрро тай намояд. дар ин ҷо 4 адад батареяҳо насб шуданд ва 6 адади онҳо дар болои автобус насб шуданд, ки ин барои мувозинати электробус нақши баланд бозӣ мекунад. ва дар ин ҷо боз ноқилҳои барқӣ ва дигар системаҳои барқӣ, ки барои нигоҳ доштани батареяҳо ва нигоҳ доштани барқ ва таъмини барқ ба дигар системаҳои электробус насб шуданд. фарқияти ин электробус аз автобусҳои дизелӣ он мебошад, ки дар қисмати ақиби автобусҳои дизелӣ муҳаррик ва мутаҳаррик ва дигар қисматҳо ҷойгир ҳастанд ва аз лиҳози ки қисматҳои ҳаракаткунандаи онҳо бисёр аст, ҷои бисёрро ишғол мекунанд ва онҳо садои баланд доранд.
яке аз афзалиятҳои электробус ин мебошад ки аз лиҳози экологӣ тоза мебошад ва садо надорад ва беовоз мебошад ки барои рафтуҳои мусофир ба роҳати мусофирон мусоидат мекунад. мавриди зикр аст ки тоҷикистон миёни кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил нерӯи барқи аз лиҳози экологӣ тоза ва арзон истеҳсол мекунад. Аз ин рӯ истифодаи нақлиёти барқӣ дар ҷумҳурӣ аз ҳар ҷиҳат ба мақсад мувофиқу самаранок аст, махсусан дар замони болоравии арзиши маҳсулоти сӯзишворӣ. Истифодаи электробусҳо на танҳо аз лиҳози иқтисодӣ манфиатовар аст, балки аз лиҳози экологӣ низ хеле муфид буда, вобастагии мамлакатро аз як қатор маҳсулоти воридотӣ, аз ҷумла маҳсулоти нафтӣ, коҳиш медиҳад. Дар ин замина таъкид менамоем ки консепсияи гузаштан ба нақлиёти барқӣ дар шаҳри Душанбе имкон фароҳам овард ки ҳам электробус истеҳсол кунем ва ҳам нақлиёти барқиро ба фаъолияти мусофирбарӣ сафарбар намоем. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Акия Авесто Автомотив Индастри бо истеҳсоли электробусҳо ҳамзамон дар татбиқи барномаи шаҳри сабз дар ҳудуди шаҳри Душанбе низ саҳм гузошт. Ин тадбири судманд ба ҷомеа ифтихори истеҳсолкунандагонро дучанд кард. корхонаи муштараки Акия Авесто дар раванди истеҳсолот давоми 5 соли фаъолият беш аз 150 нафар мутахассисони маҳаллиро на танҳо бо кори доимӣ таъмин намуд, балки онҳоро барои омӯзиши нозукиҳои касбу ҳунар ба Туркия фиристод. кормандони хатҳои истеҳсолӣ дар Туркия ихтисоси худро такмил дода, ҷиддият ва муҳимтарин равишҳои кор дар хатҳои истеҳсолиро аз мутахассисони варзида омӯхтанд. имрӯз роҳбарият ва ҷамъи кормандони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Акия Авесто Автомотив Индастри аз натиҷаи заҳматҳои худ ком ширин мекунанд. ин электробусҳоро то нуқтаи ниҳоӣ мутахассисони маҳаллӣ истеҳсол ва бандубаст карданд. ҷамъи кормандон бо хӯроки гарми нисфирӯзӣ ва либоси корӣ таъмин буда музди маоши худро сари вақт мегиранд. ما جای نشستگاه ها رو میچسبونیم محکم میکنیم و مقصد کار کفشرگری نباشه ما با دیگر گروپ ها یاردم میکنیم افتخار میگیم که مقصد که اتوبوس میبریم تاجیکستان پیش رفته سودایی میشینیم اونجا میگیم که ما خدمت ما کار کردیم ما ساختیم. нақши ҳамин банду бастгарон дар амалисозии ҳадафҳои стратегӣ дар доираи барномаи мақсадноки давлатии рушди комплекси нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2025 назаррас мебошад, зеро онҳо ҳар ноқили барқиро бо як меҳру садоқати беандоза нисбат ба ватан ва шукуфоии он ба ҳамдигар пайваст мекунанд. ҳар пораи оҳан ва матову шиша инҷо ба андозаи дарку эҳсоси меҳандӯстии гурӯҳи корӣ бурида ва дар баданаи электробус васлу насб карда мешавад. аз ин рӯ ҳар нафари мо вақти истифода ифтихор кунем ки ин электробус истеҳсоли тоҷик ва Тоҷикистон аст. истеҳсоли электробус асосан бисёртар аз симҳо ва ноқилҳо иборат буда. таҷрибаи нав ва ҳисоби коркарди ки электробуси нав аст кам корро ҷои осон ҳам дорад, мушкил ҳам дорад, мураккаб ҳам дорад. ифтихор мекунем ки берун аз ватан нарафтем, дар муҳоҷират нестем, дар ватани худмон кор ва фаъолият дорем. ин беҳтарин аст, як пешравии давлату миллат аст ки бо як ифтихори баланд гуфта мешавад ки менам омада дар ҳаминҷо бачаҳо ба кор таъмин карда шуданд. сари вақт либоса, хӯрока, маош ҳама тарафа аз ҳисоби корхона таъминот карда мешавад. корхонаи муштараки Тоҷикистон ва Туркия Акия Авесто Автомотив Индастри бандубаст ва истеҳсоли автобусҳоро мутобиқ ва мувофиқ ба стандартҳои ҷории ҷаҳонӣ ба роҳ мондааст. иқтидори истеҳсолии корхона дар як сол то 400 адад автобус мебошад. ҷамъияти мазкур бо истеҳсол ва бандубасти автобусҳои мусофирбари тамғаи Акия дар ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри расидан ба яке аз ҳадафҳои миллӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакат саҳм мегузорад. қисматҳои асосии электробус яъне батареяҳо ва муҳаррики электробус ба истилои антифриз хунук карда мешавад ва ҳарорати онҳо мутаъддил нигоҳ дошта мешавад ки дар ҳарорати баланди ҳаво онҳо хунук карда мешаванд ва дар ҳарорати хунуки ҳаво онҳо гарм карда мешаванд ва нигоҳ доштани ҳарорати мутаъддил барои батареяҳо ин онҳоро муҳофизат мекунад ки онҳо ба муддати дароз хизмат кунанд.
ёдрас мешавем ки 31 октябри соли 2022 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барномаи рушди нақлиёти барқӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2023-2028 ба тасвиб расид ва дар заминаи он дар шаҳри душанбе консепсияи гузаштан ба нақлиёти барқӣ таҳия гардид. барномаи мазкур аз ҷониби мутахассисони вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо вазорату идораҳои дахлдор таҳия шуда аз 4 банди асосӣ иборат мебошад: ташкили шароити мусоид барои истифодабарии нақлиёти барқӣ, бунёди инфраструктури махсус барои нақлиёти барқӣ, безараргардонии аккумуляторҳои нақлиёти барқӣ ва рушди инфраструктури истеҳсоли нақлиёти барқӣ. ҳар банди барномаи рушди нақлиёти барқӣ дар навбати худ нақша ва муҳлати иҷрои худро дорад. ҳар як хати истеҳсолӣ назоратчӣ дорад ва ҳар як назоратчӣ қисмати худро назорат мекунад ва баъд аз ба анҷом расидани истеҳсоли автобус боз як боргиҳ санҷиш мегузарад аз ҳисоби назоратчиҳо ва баъд аз он боз ба санҷиши роҳ мебароянд ки дар роҳ онро ронда мебинанд ки ягон ҷо камбудӣ ҳаст нест ва куҷоша ислоҳ кардан мумкин ё ки ҳамаш дуруст аст ва баъд аз он боз як бор дигар боз санҷиш гузаронида мешавад ки мебинад ки ҳама ҷо қисматҳо ҳамаш дар ҷош аст, ҳамаш фаъол мебошад ва баъд аз он ба истифода супурда мешавад. 30 адад электробусе ки давоми соли 2023 дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Акия Авесто Автоматив Индастри бо тарҳи замонавӣ истеҳсол гардид, сирф электронӣ аст ва муҳаррики он пурра бо нерӯи барқ фаъолият мекунад. мутахассисони ҷамъияти мазкур электробусҳоро дар хатсайрҳои 3 ва 8 ба таври пилотӣ озмоиш карданд. мақсад аз гузаронидани озмоиш ин муайян намудани мутобиқии электробусҳо ба ҳавою иқлими кишвар ва ҳамзамон шинос кардани ронандаҳо бо ин навъи нақлиёт буд. натиҷаи озмоиши нақлиёти мазкур маълум намуд ки ҳангоми тайин намудани 100 километр роҳ дар хатсайри шаҳрӣ бидуни истифодаи низоми гармидиҳӣ ё ҳавотозакунӣ ба миқдори 80 киловатт-соат энергияи барқ аз ноқилқутӣ ва ё ба истилоҳ аккумулятор масраф гардид. ҳамзамон хароҷоти автобусҳои Акия Авесто ки тариқи сӯзишвории дизелӣ ҳаракат мекунанд дар 100 километр роҳ 45 литр сӯзишвориро ташкил медиҳад ки ба фарзи мисол агар нархи ҳар литри сӯзишвориро 10 сомонӣ ҳисоб кунем, арзиши он 450 сомониро дар бар мегирад. яъне тибқи таҳлилҳо хароҷоти автобус аз электробус қариб 10 маротиба зиёд мебошад. аз ин рӯ истифодаи электробус аз ҳар ҷиҳат манфиатовар арзёбӣ мегардад. истифодаи автобусҳои барқӣ партови газҳои зараровар ба атмосфераро коҳиш дода, ҳавои тоза дар шаҳрро таъмин менамояд. тадриҷан афзоиш ёфтани истеҳсоли нерӯи барқ дар Тоҷикистон имкон фароҳам меорад ки шумораи нақлиёти барқӣ дар кишвар зиёд гардад. қисматҳои асосии электробус аксарияти онҳо аз аврупо, туркия ва хитой воридот карда мешаванд. қисмати асосии батареяҳо ин ширкати бо нуфузи хитой CATL мебошад ки ин яке аз таъминкунандаи батареяҳо ба бисёр истеҳсолкунандагони автомобилҳо мебошад ва мо низ аз он батареяҳо истифода мебарем. муҳаррик низ ширкати хитоӣ мебошад. CRRC ин яке аз ширкатҳои калонтарини хитой мебошад. инҳо бо зарар надоранд ва инҳо кафолати бисёр доранд. батареяҳо ва қисматҳои электрикии автобус 600 000 километр ё 7 сол кафолат доранд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Акия Авесто Автоматив Индастри ҷумҳурии Тоҷикистонро дар намоишгоҳҳои бузург бо маҳсулоти вазнини саноатӣ муаррифӣ мекунад. дар намоишгоҳи байналмилалии саноатии Иннопром Осиёи Марказӣ ки 5 майи соли 2022 дар шаҳри Тошканд доир гардид, электробус таваҷҷӯҳи ширкатҳои хориҷиро ба худ ҷалб намуд. аз ҷумла ширкатҳои Узбекистон ва Қазоқистон хостори ҳамкорӣ дар самти содироти ин навъи нақлиёти Тоҷикистон шуданд ва дар сурати ба мувофиқа расидан ин амали муҳим ояндаи наздик роҳандозӣ мегардад. автобусҳои ширкати Акия Авестои Тоҷикистон бо стандарти экологии аврупоӣ Евро 5 ва Евро 6 истеҳсол мешаванд ки яке аз маҳсулоти рақобатпазири ҷаҳонист. санаи 20 декабри соли 2023 бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо баргузории як ҳамоиши тантанавӣ аз озмуни соҳибкори беҳтарини шаҳри Душанбе дар соли 2022 натиҷагирӣ карда шуд. боиси ифтихору сарфарозист ки ширкати Акия Авесто Автоматив Индастри дар
2 номинация саноати сабук ва истеҳсоли нақлиёти ҷамъиятии барқи электробус ғолиб гардида бо шоҳҷоизаи озмун сарфароз гардонида шуд.